Марай поён намекунӣ. Чувандоз марай поён намекунӣ, боло бекор. Ҳаракат кун чувандоз, ҳаракат кун, марай поён намекунӣ. Марай поён намекунӣ чувандоз, марай поён. Марай поён намекунӣ. Марай поён намекунӣ, аз номи зиёратчиҳо дер наёфт. 50 сомон пул. خب خب марай поён намекунӣ. Марай поён намекунӣ, 100 сомон пул. Аз номи Шариф Шовандози писари акаи Саъдӣ. Марай поён намекунӣ. Чувандоз поён. Поён намекунӣ, 100 сомон пул аз номи Шариф Шовандози писари акаи Саъдӣ. О, буздар замин, буздар замин, акай ки? Акай Сарахон ҳаракат кун. Марай поён. Марай поён намекунӣ, 100 сомон пул. Аз номи Шариф Чувандози писари акаи Саъдӣ. Ҳо Салимшоҳ ҳаракат кун, Салим. Мақсуми Салим ҳаракат кун. Марай поён намекунӣ. Ҳо шаҳри Кран ҳаракат кун, шаҳр. Шаҳри Кран гардонда поён. Поён намекунӣ, шаҳр поён. خب поён намекунӣ, гардонда поён. Гардонда поён намекунӣ, 100 сомон пул. Аз номи Шариф Чувандози писари бобои Саъдӣ. Марай поён намекунӣ, 100 сомон пул аз номи Шариф Чувандоз писари акаи Саъдӣ. Марай поён, марай поён намекунӣ. Гардонда поён чувандоз. Чувандоз гардонда поён. Ҳаракат ка, ҳаракат ка. Марай боло мекунӣ. Чувандоз марай боло. Аз номи ҳоҷи Қурбоналӣ падари акаи Шовалӣ. Якта моли зинда. Ҳаракат кун мараи боло. Асо, асо, асо ҳаракат кун, асо юлдуз. Асо ҳаракат кун, асо мараи боло. Боз дар тақими асо човандози ноҳияи Фархор. Писари ҳоҷи Ҳазрат Қилбобо. Асо балонда ай мекунӣ, асо балонда. Ғайраи асо дигар гардонда. Ҳозир мараи боло. Якта моли зинда аз номи ҳоҷи Қурбоналӣ падари раиси Шовалӣ буд. Асо човандоз ноҳияи Фархор. О Алибобо, Алибобо ҳаракат ка, Алибобо дев наёфт. Алибобо ҳаракат ка, Алибобо. Мараи поён ай мекунӣ. Мараи поён ай мекунӣ 100 сомон пул аз номи Шарифи писари Саъдӣ. 100 сомон пул. Ҳозир мараи боло, мараи поён 100 сомон пул аз номи Шарифи Саъдӣ буд. Аслон човандоз ноҳияи Фархор, аспи ноҳияи Фархор, аспи раиси Умар, асп бо номи Турухча. Надода на иҷа. Аиҷа надода буда. Мараи поён ай мекунӣ. Бинам ҷара камтарак устарак бисинак, илтимос. Мараи поён ай мекунӣ 100 сомон пул аз номи Шариф човандоз. Писари акаи Саъдӣ. Ҳозир. Асо чекта бигӣ биё. Эй акай ки? Юлдуз буда? Ҳозир мараи боло. Якта моли зинда аз номи ҳоҷи Қурбоналӣ падари раиси Шовалӣ буд. Асо човандоз ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсу. Аспи ноҳияи Фархор, аспи деҳаи Қизилсу. Аспи ҳоҷи Ҳазрат Қилбобо, асп бо номи Юлдуз. Бием бачаҳо, назди балангӯяк данаистен, илтимос, камтара қафо бистен. Илтимос. Акай азиз, чекабин бите. Мараи поён ай мекунӣ. Мараи поён ай мекунӣ 100 сомон пул аз номи Шариф човандози писари Саъдӣ. Бозгашт мараи боло. Акай Мама Саид поён намегӯй, е болоро бозгашт намегӯй. Хоб. Мараи поён ай мекунӣ 100 сомон пул. Бозгашт мараи боло якта моли зинда аз номи Аслдини писари бобои ҳоҷи Ҳазрат Қилбобо. Мараи поён ай мекунӣ 100 сомон пул. Бозгашт мараи боло аз номи Аслдини ҳоҷи Ҳазрат Қилбобо. Якта моли зинда. О асл Нозим ҳаракат кун, Нозим. О беспредел. Қамчинамон, Нозим қамчинамон. Нозим гардонда. Ҳозир мараи поён ай мекунӣ 100 сомон пул аз номи Шарифи Саъдӣ. Нозим як бори дигар гардонда поён. Мараи боло ай мекунӣ. Човандоз мараи боло. Якта моли зинда аз номи Аслдини писари ҳоҷи Ҳазрат Қилбобо. Мараи боло ай мекунӣ. حرکت که چوانداز حرکت که برای بالای میکنی از نام اصلدین پسری حاجی حضرت خل بابا یک تمال زنده. الو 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 چوانداز حرکت که حرکت که چوانداز مرای بالای میکنی از نام اصلدین حاجی حضرت خل بابا یک تمال زنده. آی اکرام آی اکرام آی اکرام الدین حرکت که مرای بالا اکرام الدین آی بالون میگذاری اکرام الدین آی بالون قادر آی بالون حرکت که مرای بالا یک تا مال زنده گردانده اکرام الدین گردانده یک تا مال زنده از نام اصلدین پسری حاجی حضرت خل بابا بیزا یک اکرام الدین دیگه گردانده. اکرام الدین الو خب از نام کی؟ مرای پایان نمیکنی از نام داود چوانداز 100 سامان پول مرای پایان نمیکنی. خب از مرای بالا 100 سامان پول از نام شریف سعدی بود. مرای پایان از نام شریف سعدی بود. ناظم چوانداز نهایه فرخار اسب نهایه فرخار اسب خداش اسب با نام بسپریدل. خوش آمدی ناظم چوانداز پسری بابای دوشان. نگرفته اکای کی؟ اکای شوالی سالمی ناظم ابته؟ آ مرسی سعید مومین حرکت کن. چکا بیار بعد تو چک آقا گروندیش تمام میره جواب تو نمیتونم آقا. برا کلک بگی بیا بودا تیز که برا کلک بیار یا ما آقا مس کن بودا بودا تیز اون فاز برا سکوچ که بیار بودا. خوش آمدید رئیس محمد سعید سالیاف ناحیه فرخار دهه بنوشه. محمد سعید سالیاف خوش آمدید. کیه؟ اکرام الدین چوی لبای اصلدین حرکت که اصلدین پایانه بالا اصلدین حرکت که اصلدین اصلدین حرکت که اصلدین حرکت که اصلدین حرکت که شمس دولتشاه حرکت که شمس دولتشاه. جماعت غیرت شمس دولت شاه حرکت که آر رؤوف حرکت که رؤوف یه بار دیگه برای پایان نمیکنی بالا بیکار بالا بیکار پایان حاضر مرای پایان بردگی اصل سید مومین پهلوان نایای فرخار دهای لسخاز اسب نایای فرخار اسب دهای لسخاز اسب اکای قربان علی اسب با نام زاغ سیاه چه که بگی ای بچه بیا کمترک اوسه برا بیا التماس که لبا یکه برای پایان بود علیکم طرف میدان مرا زنگ نزنین کمیت هستی پیش بیا من نمیتونم ورداشته تلفن التماس آخه بیارم چک شد بیارم اکرام دین اکرام دین حرکت که چوانداز حرکت که آش شیر شیر کران حرکت که شیر شیر گردانده اکا بولو چی بود؟ بولو چی بود؟ الو آه کش گاب که بس کشیده اکا گاب زکو آواز نیومده چه خیلی الو آواز میاد اکا Tayinli bu qapti. Bu yazan telefonda ko'chib nurga kadina Круги плани, а? Круги плани? Qani bu xibra varami? G'ayri sher digat gardonda. G'ayri sher ekran digat gardonda. خب از این مرای پایان همه را گفتگیه اعلامش کردیم. خب از این مرای بالا پایان 100 تومان پول از نام رئیس دلاور بود. سیرا چوانداز نایه فرخار اسبی نایه فرخار اسبی برای پایان نمیکنی بالا بکار اسبی رئیس بازار اسب با نام دوتی لبای لبای گوش کسیم من چون تا گرفتی؟ بگی چون تا باید بیو من اون اکای شوال داریم اکرام چه کردی؟ کوی چه کرد؟ پایا بالا وای کرد خب اکای تو اکای دلاور همین خب از این مرای بالا اصلان حرکت که اصلان ببینین اخی خب از این مرای بالا یک تا مال زنده بیار امون چکه بیار اینا میکیه امون چه باشه بابا بابا خب بازی مرای بالا یک تا مال زنده از نام اصلدینی حاجی حضرت قلبابا بود. اکرام الدین چاوانداز نهایه فرخار دهی لسخاز اسب نهایه فرخار اسب دهی لسخاز اسب پدرش اسب با نام زلتای باز به کار تکه علیش می شود. باز بکار اکای داود باز بکار تکر علیش میکنیم اکای داود باز مرای بالا بردگی سبحان چاوانداز نهایه بلجوان اسب نهایه فرخار اسب رئیسی محمد اسب با نام مشک سیاه. خوش آمدی سبحان چاوانداز نهایه بلجوان. باز بکار چاوانداز باز بکار بزن آوردار تکر علیش میکنیم. مالی اکه شوالی اکه شوالی تکه کلام تی ای جمشید علیکم سلام. ای بگم خروف نه نه خروف مالی باز بکار تکر علیش که داود اکای فاروق تکر ابر جمشه یک تا پولی گاو میمونیم. پایان در جمشه یک تا پولی گاو از تا علیش که چوانداز چوانداز از تا علیش که یک تا پولی گاو میمونیم. بابا جان قزیل سوار شد بگی همی اسوان رحمان گوتسه از پخته سوار شد. خب برای پایان در جمشه بالا میمانیم یک تا پولی گاو از نام مهربانی نصردین یک تا گاو در کنورد. آواز حرکت که آواز آواز کارتینکا. бале чикор тира нигоҳ доранд. Барои болои мекунӣ якта пули гов аз номи меҳрубони Насриддин, якта пули гов барои боло. Акай шували пули гов дӯста дай. Хоб коме ҳаст ҳалол мекунам, баъд пеши ма роиш ку, пеши ма да биё пеш майло ку. Ин шаби хелам иштади чувандозо мега чаляка он дору. Сафам ям. Чӣ бурдиш тени? Бача, пеш камера спес мишел хадам. Барои болои мекунӣ, барои болои мекунӣ аз номи меҳрубон, аз номи меҳрубони Насриддин якта пули гов. Ҷамшед боша. Асо! Асо ҳаракат ки асо! Якта пули гов. 50 сомон пули дига болошта. Аз номи Аҳмадҷон Девнаев, писари Акбаршоҳ Девнаев, 50 сомон пули дига болошта. Барои боло буд. Диловар чӣ шид? Диловар чӣ кардӣ раис? Ин лазер уринда олад, лазер уринда. Хоб бозӣ барои боло. Якта пули гов аз номи меҳрубони Насриддин буд. 50 сомон пул дига аз номи писари акай Акбар Девнаев. Асо чавандоз ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсу, аспи ноҳияи Фархор, аспи раиси Муҳаммад, асп бо номи Лидер. Ака 50 сомон пул ай Файзуллои Девнаев эълон мекунад. Барои поён ай мекунӣ, барои поён ай мекунӣ 100 сомон пул, 100 сомон пул аз номи раиси Диловар, 50 сомон пул аз номи Файзулло Девнаев. Ҷамъ 150 сомон пул барои поён. Пули гов ай, ай асо ай.